салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Бародаро, пеша видеоро сар кардан як видеоро лайк мемонем бародаро, баъд видеоро тамошо мекунем, моро дастгирӣ мекунем. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. як бор дигар лайкҳои бепула хабар мегирем бародаро. Яка мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли барори 6 2002, объем мотор 1.3, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика. дар инҷо соҳиб мошин гуфта аст мошин ягон проблема надорад, мотор 03, карбюратор аст, рошно сум дар корай, алиш намешава. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 14500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 107000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 880 68 00 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯши мои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6 2000, объем мотор 4, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад занг занад, боз савдо мешавад. мошин беҳтарин ай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 9000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 66000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 92 20 29. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сея мошини фурӯши мои BMW 3 Series мебошад ки соли барори 6 2006, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин сахт тозаи бадай, задагӣ нестай, зангаш нестай, ранг шудагӣ не. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 85000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 628000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 78 88 87. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 6 2003, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст дар ҳолати хуб қарор дорад. кондитсионер ях, фақат бензин гаштагӣ ай, 1 сола техас мотор дорад, задагӣ пусидагӣ нестай вапше. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 58000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 428000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 20 21 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷа мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли барори 6997, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш зури бадай, 8 моҳ документ дорад, 4 баллон навай, аккумулятор нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 347000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 00 70 67. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Toyota Camry мебошад ки соли барори 6 2007, объем мотор 2.4, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст Toyota Camry Японка Limited мошин беҳтарина, 4 диска, баллон нав, қадавои 100%, мотор коробка 100%, нозада тозаак. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 105000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 775000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 56 56 56. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафта мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6992, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст мошин дар ҳолати хуб аст, техас мотор нав, 100% нахадуай, боз муомила ҳам дорад. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 22000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 162000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 44 70 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی مرسدس بنز باشادکیسولی برای 6998 ابی موتور دوسه سوزشوارش بنزین коробка پیداشش مکانیکا در امجوسای ماشین فتاس ماشین به تازه سراش نسوم در کاره بالونو نو خداوی نو یگان расход ندارد فقط های مکنی قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 65000 سومانی بر روبل حاضر گردانیم 635000 روبل می شود تلفن ها برای تماس 888 84 47 71 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.